Все самое отборное, вкусное и свежее к вашему столу. Молочная радость. С любовью в каждый дом. Ҳа, занак, тинҷиме? Зе гира кештӣ? Ким тонисти зих кардам, а? Пулама гум кардам. Чанд пул гум кардӣ? 20 сомон. Э, занак, ту аҷоиб де. 20 сомон гум кардам, гуфта гира кештиме. Э, занак, чам як аҷоиб одам будӣ. 20 сомона гум кунад одам, гира ке мешинад. Ман ягон чи шудааст, аму корхона девида омдам, ки ким хафа кард, ким зад гуфта. Э, худоя, 20 сомон бас кӯст наш. Ма э 20 сомонаги ма. Раҳмат. Е, э, 20 сомоната додам ку, бози гира кадоси, э? Манама. Ман ҳозир агар пулама гум намекардам, 20 сомонама, пулам ҳозир 40 сомон мешуд.